ҳамдиёрони гиромӣ, интихобкунандагони муҳтарам, мо дар остонаи интихоботи навбатии вакилон ба Маҷлиси олӣ ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ қарор дорем. воқеан интихобот чорабинии муҳими сиёсие ба шумор меравад, ки халқ дар он бо изҳори ирода ва раъйи бевоситааш дар идоракунии давлатӣ иштирок карда, дар назди ҷомеа ва давлат ва фардои босуботи кишвар ба хотири рушди ободии мамлакат ва осоиши наслҳои оянда бори ҷиддии масъулият мекашад. хушбахтона имрӯз аз тариқи роҳандозии шаклҳои мухталифи таблиғоти пеш аз интихоботӣ хеле баръало ба мушоҳида мерасад, ки дар сатҳҳои гуногуни мақомоти намояндагӣ, аз ҷумла ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва худидоракунии шаҳраку деҳот, дар ҳар як ҳавзаи интихоботӣ номзадҳо ба қайд гирифта шуда, дар асосҳои алтернативӣ довталабӣ доранд. дар ин росто банда ҳам аз ҷониби Маҷлиси васеи пленуми Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб ба ҳайси номзад ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии интихоботии Кӯлоб рақами 37 пешбарӣ гардида, бо қарори комиссияи ҳавзаи якмандатии интихоботии мазкур сабти ном шудам, ки то имрӯз бо интихобкунандагони азизи худ як силсила мулоқоту вохӯриҳои фарогир анҷом додам. инак бо истифода аз шароити фароҳамовардаи қонунгузорӣ мехоҳам тариқи суҳбати телевизионӣ бо ҳамдиёрони гиромӣ, интихобкунандагони ҳавзаи интихоботии Кӯлоб рақами 37 дар иртибот шуда барномаи мухтасари пеш аз интихоботиамро, ки аз самтҳои асосии сиёсати давлатӣ ва иқдомҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барномаи пеш аз интихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон роҷеъ ба самтҳои муҳимтарини рушди мамлакат дар солҳои 2025-2030 маншаъ гирифтааст, таҳти шиёри барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон пешниҳод созам. нахуст бояд қайд кард, ки чун мо дар авзои басо мураккаб, печида ва зуд тағйирёбандаи ҷаҳони муосир, вазъи геополитикии сайёра ва минтақа, афзудани тамоюлҳо ва хатарҳои терроризм, экстремизм, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир, қочоқи силоҳ ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллию фаромарзӣ қарор дорем, масъалаи ҳифзи истиқлолият, таҳкими ваҳдати миллӣ, сулҳу субот ва амнияти сартосарии кишвар аҳамияти аввалиндараҷа пайдо мекунад. дар ин росто суботи сиёсӣ ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро асоси иродаи овози мардум дониста, барои пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистон ғояи истиқлолият ва озодиро таҳким бахшида, ҷиҳати пойдории сулҳу ваҳдати миллӣ, рушду нумӯи иқтисодиёт, илму фарҳанг ва дар маҷмӯъ давлатдории миллӣ сайю талош меварзам ва дар ин самт масъалаҳои зеринро афзалиятнок мешуморам. ҳифзи шакли давлатдории дунявӣ ҳамчун низоми озмудаи давлатдорӣ ва густариши арзишҳои умумии инсонӣ, ташаккули ҷомеаи устувори шаҳрвандӣ, ки дар он амният, ҳуқуқ ва озодии шаҳрвандон кафолат дода мешавад, маҳкум намудани ҳама гуна фаъолияти зидди конститутсионии ташкилоту гурӯҳҳои ифротӣ, ҷиноятҳои муташаккил, қочоқи силоҳ, таъсири манфии технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионие, ки барои халалдор кардани суботи сиёсӣ, барангехтани низоъҳои миллию нажодӣ, махсусан таъсири манфӣ расонидан ба мафкураи ҷавонон равона шудаанд. дар шароити мураккабу пуртазоди ҷаҳонишавӣ, арҷгузорӣ ва ҳимоят аз фарҳангу муқаддасоти миллӣ, якпорчагии марзу бум, ваҳдату ягонагӣ ва ҳифзу эҳтироми забони давлатӣ. ҳамватанони азиз, интихобкунандагони гиромӣ, самти дигаре, ки барои таъмини суботи сиёсӣ, низоми мутавозини идоракунии давлатӣ ва рушди ҳамаҷонибаи Тоҷикистони азиз муҳим ба ҳисоб меравад, сиёсати иқтисодии мамлакат мебошад. аз ин рӯ саҳмгузорӣ дар пешбурди сиёсати мукаммали иқтисодӣ, баландбардоштани дараҷаи самаранокии истеҳсолот,
таъмини гуногунсамтӣ ва рақобатпазирии маҳсулоти ватаниро тавассути таҳияю баррасӣ ва қабули қонунҳои нав ва пешниҳоди тағйири иловаҳо ба қонунҳои мавҷуда асоси фаъолияти худ қарор медиҳам. дар таҳия ва татбиқи барномаҳои гуногуни ҳолати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъмини рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар иштирок намуда ба таъмини рақобатнокӣ ва фаъолияти самараноки соҳаҳои воқеии иқтисодиёт, махсусан соҳаҳои саноат ва кишоварзӣ, фароҳам овардани шароит барои гузариш аз модели аграрӣ саноатӣ ба модели саноатӣ аграрӣ, истифодаи васеъи технологияҳои инноватсионӣ, ба ҷалби бештари сармояи мустақими хориҷӣ бо мақсади таъмини рушди соҳаҳои истеҳсолӣ, бунёди корхонаҳои нав ва истеҳсоли молу маҳсулоти ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ диққати аввалиндараҷа медиҳам. барои идома додани ислоҳоти иқтисодӣ, аз ҷумла вобаста ба талаботи замон такмил додани заминаҳои меъёрии ҳуқуқии хоҷагидорӣ, дастгирии содирот, вусъатбахшии ҷараёни гуногунсамтии истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда ва соддагардонии расмиёти савдо кӯшиш ба харҷ хоҳам дод. зимнан ба рушди соҳибкории хурду миёна таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, дар беҳтар гардондани фазои сармоягузорӣ саҳм мегузорам. дар маҷмӯъ тамоми нерӯ ва малакаи худро ҷиҳати пурра татбиқ гардидани ҳадафҳои стратегии муайянгардида, яъне таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самараноки нерӯи барқ, баромадан аз бумбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасӣ ба ғизои хушсифат ва ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар равона менамоям. интихобкунандагони муҳтарам, ҳамдиёрони арҷманд, рушди соҳаҳои иҷтимоӣ ки аз самтҳои афзалияноки сиёсати давлатии Тоҷикистони соҳибистиқлол эълон шудааст, дар барномаи пеш аз интихоботии ман чун самти муҳим дарҷи худро ёфтааст. соҳаи маориф ва илм ки самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва дар маркази таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбари давлат қарор дорад, дар иртибот ба ин масъалаҳои таҳким бахшидани иқтидори илмии кишвар, нерӯи зеҳнии қишрҳои фаъоли ҷомеа, ҷорӣ кардани ихтироот дар истеҳсолот, устувор гардондани заминаҳои моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ, баланд бардоштани сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот, ҷалби боз ҳам васеъи истеъдодҳои ҷавон ба омӯзиши технологияҳои муосир ва корҳои эҷодивию техникиро аз афзалиятҳои барномаи пеш аз интихоботии худ дар соҳаҳои илму маориф донистаам. дар фаросӯи сиёсати маорифпарваронаи президенти мамлакат ва ҷонибдории ҳаматарафаи он, ман дар давоми фаъолияти худ барои рушди таҳсилоти томактабию бештар фаро гирифтани кӯдакон ба он, дастрасии намояндагони ҳамаи қишрҳои иҷтимоии ҷомеа ба ин муассисаҳо ва истифодаи васеъи шаклҳои алтернативии онҳо талош меварзам. ҷиҳати баландбардоштани мақоми омӯзгор дар ҷомеа ва таъмини ҳифзи иҷтимоии кормандони соҳаи маориф ва илм, фароҳам овардани замина барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ, бахусус забонҳои русию англисӣ дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот ва рушди фанҳои дақиқу риёзӣ мусоидат менамоям. ҷоиз ба қайд аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз аз даврони аввали соҳибистиқлолӣ барои солимии ҷомеа пайваста талош меварзад ва дар ин масир тадбирҳои зиёдеро амалӣ намудааст. дар пайравӣ ба ин, дар доираи барномаи пеш аз интихоботиам бо дастгирӣ аз идомаи ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ҷиҳати бозам беҳтар намудани сатҳу сифат ва самаранокии хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, инчунин рушди шаклҳои нави кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ талош меварзам. зимнан ба беҳтар намудани инфраструктури тандурустӣ, таъминоти муассисаҳои тиббӣ бо таҷҳизоти ҳозиразамон, ташкили корхонаҳои дорусозӣ ва васеъ истифода бурдани гиёҳҳои шифобахши ватанӣ дар табобат мусоидат намуда, масъалаҳои ғамхорӣ дар ҳаққи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, ятимону маъюбон,
шахсони бесаробону эҳтиёҷманд, нафақахӯрону собиқадарони меҳнат ва ба ёрии тиббӣ фаро гирифтани онҳоро ҳадафи муҳимтарин дар фаъолияти худ меҳисобам. дар барномаи пеш аз интихоботиам ривоҷу равнақ додани соҳаи фарҳанг низ авлавияти махсус дорад. дар ин замина ба тақвияти нерӯи инсонӣ, рушди маънавиёт, тарғиби зебоипарастӣ, омӯзонидани ҳунарҳои миллӣ ва инкишофи устувори суннатҳои фарҳангии мардум саҳм мегузорам. бо мақсади боз ҳам боло бурдани сатҳи фарҳангии ҷомеа ба густариши бунёди бештари боғҳои истироҳатӣ, майдончаҳои варзишӣ, истироҳатгоҳҳо ва гулгаштҳо, махсусан дар ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, ба таъмини рушди фазои ягонаи фарҳангии мардумро дар заминаи ҳифз, эҳё ва густариши анъанаю суннатҳои миллӣ, дастовардҳои фарҳанги миллии замони соҳибистиқлол ва арзишҳои умумибашарӣ аз вазифаҳои асосии худ меҳисобам. ҳамватанони арҷманд, интихобкунандагони азиз, занону духтарон ва рушду нумӯи ҷомеаи имрӯзаи мо нақши фаъол дошта дар соҳаҳои мухталиф, бахсус соҳаҳои иҷтимоӣ бештар кору фаъолият менамоянд. пешвои миллат дар паёми худ ба маҷлиси олӣ бо қаноатмандӣ изҳор намуданд, ки занону бонувони мамлакат дар татбиқи сиёсати гуногунҷанбаи давлат баробари мардум кору фаъолият намуда, дар рушди ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёду дунявӣ саҳми арзанда гузошта истоданд. дар ин раванд ба хотири фароҳам овардани шароити боз ҳам мусоид барои фаъолияти занону бонувон ва мутобиқ ба нишондиҳандаҳои стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 афзун гардондани теъдоди онҳо дар идоракунии давлатӣ дар доираи имконият ва салоҳияту ваколатҳои худ талош меварзам. ҳамчунин ба ҷавонон чун ба нерӯи созанда бо эътимод ва сармояи пойдори инсонӣ такя карда масъалаи фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти минбаъдаи онҳоро яке аз самтҳои умдатарини барномаи пеш аз интихоботиам қарор додаам. аз ин рӯ дар доираи фаъолияти худ ҷиҳати бозам беҳтар намудани шароити иҷтимоӣ ва зисту зиндагии ҷавонон, паст кардани сатҳи бекорӣ, пешгирии зуҳуроти номатлуб дар байни онҳо ва вайроншавии оилаҳои ҷавон тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамоям. дар ин замина сиёсати рӯй овардан ба ҷавононро, ки самти муҳими марҳалаи имрӯзаи рушди давлатдории миллиамон маҳсуб меёбад, таҳким бахшида дар роҳи расидан ба ин ҳадаф барои ҳарчи беҳтар гардонидани шароити маънавию ахлоқӣ, таҳсил ва кору фаъолияти ҷавонон тадбирҳо меандешам. ва ҷиҳати саҳмгузории ҷавонон дар ҳифзи ватан, мубориза алайҳи ҷинояткорӣ ва нашъамандӣ, пешгирии ҳолатҳои ифротгароӣ ва ташаккули арзишҳои ахлоқиву маънавии ҷомеа кӯшиш ба харҷ медиҳам. дар масири сиёсати иҷтимоии давлат ба рушди варзиш, ки василаи шоистаи роҳандозии тарзи ҳаёти солим ва муаррифии миллату кишвар дар арсаи олам маҳсуб меёбад, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир хоҳам кард. ба ин хотир ҳамкориро бо мақомоти ваколатдори соҳа ва федератсияву ҷамъиятҳои варзишӣ вусъат дода барои ташаккули варзиши касбӣ ва камолоти варзишгарон дар ҳамаи навъҳои он мусоидат менамоям. дар доираи иҷрои ҳадафҳои барномавии худ барои ҷавонон ҷиҳати бунёди иншоот ва майдончаҳои варзишӣ дар шаҳри Кӯлоб ва махсусан минтақаҳои деҳоти он саъю талош меварзам. ҳамдиёрон ва интихобкунандагони гиромӣ, сиёсати хориҷии давлатро, ки дар меҳвари он усули баробарӣ ва дӯстию ҳамгироӣ бо ҳамаи кишварҳои ҷаҳон қарор дорад, дастгирӣ намуда дар ин замина саъй мекунам, ки барои таҳким ва идома бахшидани ҳамкориҳои судманд бо кишварҳои дуру наздик ва созмонҳои байналмилалию минтақавӣ саҳми муносиб гузорам. умуман дар самти татбиқи сиёсати хориҷии кишвар барои таҳкими механизмҳои ҳамкорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд тавассути истифодаи таҷрибаи пешқадами раванди ҳамкориҳои глобалӣ ва муносибатҳои байнипарлумонӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда,
اقدام و کوشش‌ها را در حل مسئله‌های استفاده عاقلانه ذخیره‌های آب و حفظ پیریخ‌ها که از اقدام‌های دوربینانه پیش‌های معظم ملت به شمار می‌روند تقویت می‌بخشد. تماشابینان محترم، انتخاب کنندگان گرامی، مسئله دیگری که در شمول سمت‌های اساسی برنامه پیش از انتخاباتی خود قرار داده‌ام، این بخش تکمیل قانونگذاری، تحکیم حقوق و آزادی‌های انسان و بالا بردن فرهنگ حقوقی اهالی میباشد. در این سمت با درک ارزش عالی بودن حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند در تکمیل قانونگذاری ملی با نظرداشت منفعت‌های هر یک شهروند، جامعه و دولت، تحکیم رکن‌های اساسی دولتداری ملی، تقویت مبارزه با تهدید و ظهورات برای جامعه ما خطرناک از قبیل تروریسم، اکستریمیسم، کروپسیا، اینچنین پیشگیری جنایت‌های فراملی و فرامرزی و بالا بردن فرهنگ حقوقی اهالی پیوسته سعی و تلاش می‌ورزم. با این مقصد در 5 سال آینده عملی نمودن مسائل زیرین را در نظر دارم. مساعدت به تکمیل قانونگذاری کشور، جهت تحکیم استقلالیت دولتی، وحدت و امنیت ملی، ثبات و استواری جامعه و ترتیب و نظام جمعیتی، مساعدت به خاطر دستگیری و رشد بخش خصوصی، مخصوصاً استحصال محصولات نهایی توسط تکمیل قانونگذاری ساحه، تقویت همکاری‌های بین المللی در ساحه حفظ حقوق مهاجران و هموطنان برون مرزی، جهت تأمین آنها با شغل ارزنده، تأمینات اجتماعی، برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی، تحکیم زمینه حقوقی همکاری و روابط ثمرناک نهادهای جامعه شهروندی با مقامات دولتی، مساعدت به تکمیل قانونگذاری ساحه اکولوژی، مخصوصاً در سمت حفظ محیط زیست، از جمله حفظ پیریخ‌ها، تأمین اهالی با آب با صفت آشامیدنی و فرهنگ اکولوژی شهروندان، تقویت دادن زمینه حقوقی پرره، استفاده بردن امکانیت‌های موجوده انرژتیکی و سهمگذاری آید به جلب سرمایه‌گذاری در سمت تجدید و ساختمان نیروگاه‌های خرد و بزرگ موجوده و تشکل منبع‌های برقرار شونده نیروی برق. باید ابراز نمود که بلند برداشتن سطح فرهنگ و شعور حقوقی اهالی، دانش‌های حقوقی، تعلیم و تربیت حقوقی شهروندان از سمت‌های مهم سیاست حقوقی دولت به شمار می‌رود. در این روند عملی نمودن تدبیرهای زیرین را ضرور می‌شمارم. مساعدت به تأمین مقامات دولتی از جمله مقامات خودرکنی شهرک و دهات با اطلاعات حقوقی، تقویت و ترغیب قانونگذاری، رشد دانش‌های حقوقی و بلند برداشتن فرهنگ حقوقی اهالی. انتخاب کنندگان محترم، تماشابینان عزتمند، اطمینان کامل دارم که عملی نمودن این هدف‌ها برای پیشرفت جامعه، تطبیق پوره آرمان‌های ملی، روندهای دموکراتی جامعه و بهداشت سطح زندگی مردم کشور بخصوص شهر کلوب نتیجه بخش خواهد بود. در آخر همچون نامزد به وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی بار دیگر به شما هموطنان عزیز و کل مردم شرفمند و زحمتکشه کلوب شهر باستانی ابراز می‌دارم که در صورت وکیل انتخاب شدنم افضلیت‌های پیام‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و تمام کانسپت و استراتژی‌های قبول گردیده را سمت مهمترین فعالیتم قرار داده برای به عمل تطبیق نمودن آنها تمام نیرو و هستی خود را روانه خواهم کرد. همیشه صحت و سربلند باشد همدیاران عزیز.